Челленҷи навбатӣ: давидан бо анин мухлисони канали Челлендж, Зокир, Имрон, Умар. Ҳозир медаванд. Касе якум омад, мукофоти пулӣ мегирад ва ба ҷои дуюм, сеюм давидан оз шавад. Тайёрем? Аюнмула так мекун, кудавем. Фаҳмидем? Оли не, то анаминҷоро кадомиш якум омад, мукофоти пулӣ мегирад. Уна варзишгарони мо тайёранд. Оли не, оли не, як, ду, оли бе се нагуфтам. Ёга чӣ хел саросима. Вақте ки се мегум, ба як, ду, се. Ана, дӯстони азиз, давидан спортсменои мо. Омадан, омадан. Оҳо, якум номи ту? Умар якум омадан. Офарин. Дуюм ки омад? Дуюм ту, сеюм омадӣ. Мукофоти пулӣ 30 сомон ба мақоми ҷои аввал. Умарҷон, ба ту муваффақият ва сарбаландӣ. Тоҷикистон ба пеш!